Ҷамол Насуров монда буд, ничья шид бо ҳамун солим асп. Ҳарифи ӯ шербачаи тоҷик, ноҳияи овозадори Хурусон, бародари мо Ҳошим палвона ҷануш. Ӯзбекистон, Тоҷикистон, айнос якта асп. Якта асп. Ҳоҷи Шералӣ дар болои асп, аспе ки аз номи сулолаи Нусуруфо, Зафарҷону Сувидин, Роғон, Фаридун, сулолаи мактаби варзишӣ машҳур. Бародаро, айноми Ҷамшед Малангов, шери майдон, палвона мебинем. Манами тоғ якта барзагов. Бародарон, ногуфта намонад, мана рӯпурӯи гастроном газвадаи даври СССР сидаи. Марҳамат, мана аки Шамсиддин, газвада панҷ бокал бихӯи, шишимуш беплатный. Беҳтарин симонблок, даромади чорум автобаза, дасти чап симонблок барори Наврӯзҷони Навободӣ. 1000 симонблок бигӣ, 50-ту бепул, як лимчи симон. Хуш ба ҳолот, беҳтарин марди саховатманд Наврӯзҷон Айновобод, сехи симонблорӣ, чорум автобаз. Не бача. Хе. Руту сулуку. Чизоро мекунад? Ҳисорӣ солима гирифт. Айносе ки айноми Ҷамшедҷон Малангов, бародари мо, якта барзагов буд. Соперник ши дида, марҳамат. Чӣ гап шид? Хурсанд Сувидин, Роғон, Фаридун, сулолаи мактаби варзишӣ машҳур. Бародаро, айноми Ҷамшед Малангов, шери майдон, палвона мебинем. Манами тоғ якта барзагов. Бародарон, ногуфта намонад, мана рӯпурӯи гастроном газвадаи даври СССР сидаи. Марҳамат, мана аки Шамсиддин, газвада панҷ бокал бихӯи, шишимуш беплатный. Беҳтарин симон Асп дорам, Зоҳид ки Исроил гирифтаст. Зоҳид Исроил зад. Зоҳид Ӯзбекистонӣ. Алло! Отамбек чӣ буд? Ҳалол. Соҳиб. Зоҳид палавони ӯзбекистонӣ Исроил палавони тоҷикистониро ба тахтапӯш зад. Хушбаҳолут, Зоҳидҷон, падару модаринга раҳмат. Зоҳид палавон bizim ukamuz, хеши табаромуз, ҳамсоямиз O'zbekiston Respublikasidan keldi. Mehmonjon, xush kelibsiz. Nuri dida, toji sar. Qanday O'zbekistonda alishmasin, Tojikistonda shunday kurash. Farqi yo'q. Rangi. Mehmon Zahid polvon to'qi гирифт. Ҳарифи ӯ ва мардум, шербачаи тоҷик, шери нари Тоҷикистон Раҷабов. Yo'q, yo'q, yo'q. Много разговариваем. Эшо, Ҳақназари Исорӣ, айно сони якта асп, айнови соҳибои майдон, айнови авлоди Раҷабовҳо. Ҳоҷи Шералӣ, дар ному ҷоном ҳамин Ҳисорӣ ҷиянтай. 400 сомони дига айноми Ҳоҷи Шер. 400 сомони дига айноми Ҳоҷи Шералӣ, бародари мо Тағоифо. Хушбаҳолот, марди саховатманд Тағоев Ҳоҷи Шералӣ. авлоди Арбобуфо фирма Маълими Файзалӣ бир от 400 сомони дига ай номи авлоди Тоифо. Хушбаҳолтон Раҷабофо сулолаи Тоифо. Я се даст Узбекистону Тоҷикистон бигира айно сом бародаро Ҳоҷи Нуралӣ Иззатов аткари я аспай 400 сомони дига. Бародаро бишинед я се даст девҷон узи бишин. Узбекистон халат сафед, Тоҷикистон халат кабуд. Ҳезор рамзи кабуд. Тоҷикистон, Узбекистон. Ман ҳами аспе мондушид аз ай номи шери майдон бародари мо маҳрум раҳмати бови Насур ҷош ҷадат шуд. Ҷамол гуфтини бача дора, Зафар гуфтини ай номи авлоди сулолаи Насуруфо аз байни Узбекистону Тоҷикистони палавонду мондагӣ. Ҷамолҷон куҷода? Ҷамолҷон Ҷамол ку Ҷамол? Хушбаҳолат Зафарҷон. Худованд арвоҳи бобои Насурро шод кунад аз фарзандош аз мо. Нури дида тоҷи сар. Бародаро ҳоли яке аз шермардои Тоҷикистон бародари мо устози кулли ва доварони Тоҷикистон меҳмон аки мо, дӯсти мо, падари мо, авлоди мо акаи Хурсанд шери нари Тоҷикистону меҳмон омадай як сухани табрикӣ барои кулли мардуми Ёвон. Зоҳид дастпарвари Тоҷикистон аст бародаро. Зоҳид дастпарвари Тоҷикистон аст, зодаи Тоҷикистон аст бародаро. Номбардори миллати тоҷик, давлати Тоҷикистон бошад. Эшони Ҳамза биё. Марҳамат ҳазратам. Doğru نشیدن وطنبک میدیم بخزد و خم دو ساعت دیگه میشینه. نشون حمزه یه منوت بیا یک پرسه. حضرتم بیا حضرتم بیا که من گرمیده طاقت ندارم. شاگرداش خوشبحال معلمادوف آبیدوف. Bobby. Eşon Hamza. Eşon Hamza. Abi Eşon. Duran. Eşon Hamza. Duran. Her du doli besem.